ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб, Toyota Camry D срочно, великои фурӯшӣ, Opel Sinta, мотороли фурӯшӣ, солҳои нав, Toyota Yaris, Toyota Belti, хоб, Lada Priora, Mercedes сечка объёмный, Hyundai Porter, Hyundai Avanta, трактори фурӯшӣ, Toyota Vitz, зили фурӯшӣ, мошини боркаш, Corolla D, Opel Sedan ва мошинои советска, мошинои аз территорияи Россия ҳастанд. Обшин дӯстон аз навори хуб шудага аст, хеле мошинои арзон, бисёре мошиное ки бисёрша шумо хоҳиш кардага ҳастед дӯстон азиз, баҳри шумо ҳастанд ва курси имрӯза бошад 123 сомонӣ дӯстон азиз, 123 сомонӣ лайкора занем. ва мо мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ, марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Sintra ҳастад дӯстон, ки срочно фурӯшӣ. Opel Sintra соли 2006-2000 сол ҳастае ки сӯишвориш бензина, объём мотораш 2 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина мега коробка, моторш мега ҳамаш мега зура кор мекунад дӯстон азиз ва газам дорад. Агар кандагия, агар ки кадоме ки хоҳад вайша мисол ки бо маслиҳат метавон газ падаш, мисоли хечишам дорад, часпондаги гази Евро 4 дора мегад, часпондагӣ нестае. Хоб дӯстон азиз, документош буд шудага аст, беҳуҷҷатай, пули ҳуҷҷатша мегад мегзарем дӯстон азиз, балоношам миёна аст, аккумуляторш пачка дӯстон азиз, мошин коробка мотор мега зурае. нархи мошинам мега 20 000 сомон мега бо арзон мегад мекунем, бо пули ҳуҷҷатша мегзарем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара дӯстон азиз. нархи мошин 20 000 сомонӣ аст дӯстон азиз, Opel Sintra. хоб, якумаш рақамои мегафон дастии 47 рақамои дастии кор мекунад, дуюмаш рақамои ахираш 17 инашда WhatsApp доранд. оди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, марама мақсад занг занем. чӣ хеле гуфтум, гази Евро 4 ам дорад, агар хоҳем мақсад ки бо маслиҳат метавон. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоту иловагӣ оиди мошин фаҳмидан, дар рақамои поёнда занг занем, маша ба шумо фаҳмода метавон ва арзон мекунам. ва шахсоне ки мошинои фурӯшӣ доранд, хона, замин, квартира, намедонанд чӣ хеле реклама кунанд, мо номеромона дар болои видео мондагӣ ҳастем, на 20 болои сафҳе, на ин рақамо. чизе ки ягон чизи фурӯшӣ бошад, роҳӣ ки мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Toyota Yaris ҳастад дӯстон, ки e-Belta нестад, перекидка нестад. Toyota Yaris американка бе перекидка. соли 2006-2011 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини холия, мотори 1.5 литра, коробка автомата, системи мошин бадрон, тозаи бадаи мошин, як дасткаштагаи мошини свежӣ. дӯстон азиз, танировкаш нав кардагӣ аст, ҳуҷҷаташ не ки кам мондагӣ аст. мошин чӣ хеле американка аст, утилизация кардагӣ аст, кондитсионерш як кор мекунад, 4 балон пачка, коробка, мотор ёда ҳамаш намек гарантӣ кор мекунад. задни камера Android дӯстон азиз, монитори Android дорад дӯстон азиз, системаи музикаш зури бадаст, чихолакҳои навзадагӣ, аккумулятори пачка, краскаш ягон ҷош кор, ягон сарафина надорад. задагии пӯшидагӣ умуман ё намешавад, надорад дӯстон азиз ва расходаш 5-6 литр расход дорад дар 100 километр. мошини экономӣ ба солҳои нав ва мошини берасход. дӯстон азиз, нархи мошина срочно меган, нарх кардетена, на ки як нархи мондиям ки ҳозир шумо маъқул мешавад. нархи мошин 77 мега, бо камтар дига арзон мешавад. мошин мегад қариб ки 90 000 ғалидага мега, хай срочно сум накошида мошина фурӯш намудиям. нархи мошин 77 000 сомон аст, бо мақсади камтар муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғон-Тепа дӯстони азиз. ҳад рақамош рақамои дастӣ ва рақамои WhatsApp-шон. шахсоне ки мошинои экономӣ барои давидан, барои кашиш, барои осонҳайкӣ мехоҳанд дӯстон азиз, ина Toyota Yaris американка, ҳамаи запчасташ ҳастанд, ё Belta нестанд, фақат срочно. кадоме ки мехарад, марамат ина занг занем. агар ягон мақсад ки вариантҳои хуб бошад мегад, алиша меша срочно марамат занг занем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, мотороли фурӯшӣ ҳастае ки моторолои мураввеи бензинакӣ соли 2006-2025 солае. моторола мегад 1-2 моҳ пеш мегад гирифтага аст, пачка мегад дӯстон азиз, срочно мегад пул дар кошида мегад, бо мефурӯшем ва алишам мекунам ба гов мол, ягон алаф палаф ихелам мешавад.
Motorola Muravi соли 2026-2021 бензини холӣ хай диде 300-ра и қарор дорад дар ноҳияи Фарход ҷамоати деҳотии Деҳқонобод деҳаи Сайф Раҳим дӯстони азиз Афради Москвача мегӯянд дӯстони азиз ҳамин хел маълумото нархша мегӯяд 18500 мондиан бо арзон мекунанд ва алишам мешавад дӯстони азиз мақсад алишам ба гов мақсад гӯспанд ягон biz фарқ надорад мегӯяд соҳибшон ёки пресс алаф ҳамин хел ришқа ҷав ҳамин хел шукати алишам мешавад чани ҳам сумуш ҳисоб карда мақсад ки алиш мекунад гов мол ҳамин алаф ҳамин хел системаи ҷавҳо алиш мегӯяд мешавад срочно. خب دوستان از تقریبا میگه 2 ماه پیش میگه خمون خریدگی میگه پچکای حجتاش میگه سوزای مرامت رقماشو میگه خو رقمای واتساپ موندگی است شخصانی که میخرین سروش زنگ زنین یکی علیش کن مرامت میگذاریم با چهارم ولیکوی فروشی. ولیکوی فروشی است دوستان که بیوای نک سایسن زوره از کره اومدگی است چند تا که در کار باشه شما مقصد که هست یعنی که 20 است بوری نو شما اومدگی است ولیکوی فروشی بوری نو دوستان азиз велико ай каре мегад омадаги аст бевай неки сайсензура велико ай размери хурдуш то размери барои одамои калона ҳаста ҳамин ай размерои хурд то размерои калонша ҳастанд ҳар як кадомшон нархошон дар рӯи экран нависаги достони азиз бо инчунин дастсафкаш мегад ба тамоми тоҷикистон мақсад ки ройгона яъне бепула дастсафкаш хоб хай надарам гуфтасон нархоша хай нависаги аст гуфтем велик истеҳсоли вуҷуд аз корея бевай сайсензур маърамат занг занен агар хун адресшон шаҳри душанбе 7 километр рақамҳои мегафони ҳисобшо рақамҳои мегафони кор мекард рақамҳошон ватсап телеграм имо ҳама чӣ пайваст доранд касе ки мехоҳад харидан ина бо шумо занг занем бо ба шумо суратоша борӯӣ мекунад бо ҳамаша нархоша гап зада баъд дастафта мекунад маърамат занг занем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz класс аст баъдон ки сечка объёмни срочно фурӯшӣ соли 1998 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 8 литри коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад дӯстони азиз як дастгаштагаи мошина мегад мусафеди падар мегадаи кадагаста срочно фурӯшӣ документ тонировка утул дӯстони азиз дорад бо ҳама шахтон аниқ када мегирен хай насоитаи сафед электропакет дошта чиқолакҳои фасон хоб нархи мошина дӯстони азиз 65000 сомон гуфтаистам боз арзон мегад мекунем ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтарда нархи мошин 65 та бо ягон сум муомила мешавад мошин мегад як даста ин ҳамин рақамҳои дастӣ соҳибшуди рақамҳода ватсап ҳам доранд шахсоне ки мехарен маърамат занг занед дӯстони азиз ва хоҳиш мекунем ки лайкотона занед чӣ мошине ки дар кор аст нависем дар видеои оянда мошини кӯтактона пешкаштон мекунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 2 аст дӯстон ки срочно фурӯшӣ соли 26-2009 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литри коробка автоматаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз мошин чӣ калиси дар навор маълума нарошка дӯстони азиз мошин кор дорад кондитсионерш мегад кор мекунад балонош мегад нав утулкадагӣ ҳуҷҷати солона мегад дорад хай бо ягон одами боваритон мегад бо устои худтон мегад омада мегад ай пеш бинед хай маълума ки дар сурат кор дорад берунуш дӯстони азиз нархи мошина мегӯяд 69000 мегӯем камтар арзон мешавад ин мошини қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 69000 сомон камтар муомила мешавад оид ин мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занем ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсулот мо дар YouTube Instagram TikTok Telegram дар ҳама ҷо Facebook реклама мекунем маърамат ва сурат маълумоти дар рақамҳои болода рӯй кунем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон зил самосвал аст ки мошини боркаш хай шахсоне ки дар кор бошад мошини зил самосвал моторш мегӯяд ай урал дӯстони азиз соли 2006 мегӯяд 1990 сайсенеш мегӯяд сода бу ҳама шахтон аниқ када дӯстони азиз гирен срочно мегӯяд фурӯшӣ нархша мегӯяд 50000 мегӯем бо муомила мегӯяд мекунем ин мошин қарор дорад дар тарафҳои душанбе дӯстони азиз рости гап маълумотои мошин аз соҳибшон хай кам гуфтагӣ аст кадометон ки мехарен рақамҳошон тисела 01 метавонед ки занг зада ҳамаша аниқ када гирен дастгиритона фаромӯш лайк занед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Toyota Vitz аст ки мошинчаи экономӣ ва нархи арзон срочно соли 26-2007 сол аст ки сӯзишвориш бензин газаи мотори 3 литри коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад коробкаш автомат документош мегӯяд то охири ноябра тонировка дӯстони азиз ақибаш то охири ноябра
кондитсионерш мегӯяд кор мекунад, фақат ки краскаш кор дорад, ҳар ҷош лакҳош сӯхтагӣ ҳаст. Обшим як краска мекунед, зури бад мешавад. Нархи мошина хай 50500 мондиян, бу ака арзон мекунем, мегӯяд намедонам чанд қадр дӯстони азиз. Нархи мошин 50500 ягон чиз муомила доштаем. Ин мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ ай оиди мошин фаҳмидан, дар рақамҳои поёмда занг занед. Дӯстони азиз, кадоме то ки боз мегӯем мошин, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯшида бошад, мо рекламада мемонем. Марамат ҳамин сурат маълумотро бо телефон дар WhatsApp мо роӣ кунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, трактори МТЗ 80 срочна фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, сайтсиянаш мега соз аста мегӯяд. Хоб омада мега аз пеш бинед. Чӣ гапи саволе ки чӣ гапи чапи боша мега соҳи боша мега ба телефон мега фаҳмода метем. Марамат мега занг занед бо диққат ҳамаша мега мефаҳмонем. нархшаш 60000 сомон гуфтесиян, бо арзон мешавад. И қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Трактор МТЗ 80 дӯстони азиз, ҳолаташ мегӯяд хуба. Нархи 60 бо мақсад ки муомила дорад. Лабои саволта мега ба телефон мега ҷавоб метем. Марамат шахсоне ки мехарен дар рақамҳои поёмда занг занед ки то қасуми хоҳиласта алиш намешавад. Марамат дигар маълумотои пурраваъни аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Elantra. соли 26-2010 сол аст ки сӯзишвориш бензин, газа, объём мотораш 2 литр, коробка автоматай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор, коробка мега 100%. Утилизатсия мега кардагӣ документош бучидагӣ. нархи мошина мега 66 мегӯем, бо мақсад ки муомила мекунем. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, муомила савдош мега дар назди капоти мошина, фақат ки ҳуҷҷатош бучидагӣ. хоб хай маълумотои агар бештар шумо хоҳед агар рақамҳои поёмда мақсад ки занг занед маълумотша гирен срочна. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Hyundai Porter. чикаре ки дар комментира бисёр хоҳиш кардем. мошини боркаш. соли 26-2001 сол аст ки дӯстони азиз, сайтсиянаш мега зурай. ҳуҷҷат утилизатсия мега кардагӣ. мошинча мега нахадоай. нархаш мега 50000 сомон. қарор дорад дар пойтахт. дӯстони азиз, хай баъзе мошинора мақсад ки маълумотош кам аст, мо чанд қайки ҳамин дастрас кардем ва шумо фаҳмондем. агар шумо оиди ҳамин Porter ягон маълумотои дигар хоҳед, ягон саволи иловагӣ бошад, дар рақамҳои поёмда занг занед. хоҳиш ки дастгиритона фаромӯш накунед. лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Lada Priora. соли 26-2010 сол аст ки сӯзишвориш бензин, газа, мотораш 1.7 литр, коробкаш механикай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега утилизатсия дорад. дӯстони азиз, 2 моҳи дига мега ҳуҷҷат дорад. монитор, задни камера, самбуфер ҳамаш гап нест. нархша мега 23500 мегӯем, бо ягон сум муомила мекунем. мега соҳибшини мошин қарор дорад дар пойтахт. 23500 мошинча молодёж никардагӣ, бо мақсад муомила мешавад. дӯстони азиз, хай ҳуҷҷатои мошин кам мондаги документош кам аст, 2 моҳай хай бо худтон мекунен. бо ягон камбуди дига, ягон маълумоти дигарша метавонед ки худтон аз рақамҳои поёмда занг занед. мошин мега тоқа суми хоҳила мега ва срочна, фақат мега илтимос харидори конкретна занг занад. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузови седан. соли 26-1994 аст ки сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробка механикай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинчара мега омада мега аз пеш бине мега срочна фурӯшӣ. мошин мега 100%. нашод, утилизатсия, ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нестанд. нархи мошина мега 18000 мегӯем, бо муомила мега мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дӯстони азиз, 18000 сомон муомила савдо дорад. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин мошин фаҳмидам, рақамҳои поёмда аст. мегафон ахираш 45 бо рақамҳои соҳибшон занг занед. тоқа суми холи срочна марама. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D срочна фурӯшӣ. соли 26-2008 сол аст ки сӯзишвориш бензин, мотораш 2.4 литр, коробкаш автоматай мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка мега 100%. кузов мега гарантия карди задагӣ пуштагӣ мега надорад. утилизатсия кардаги вафтма ҳуҷҷаташ буштаги утилизатсия доштаи. хай нархи мошина 71500 мондиян, бо мақсад муомила мега мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, тоқа мега илтимос, фақат харидори конкретна. нархи мошин 71500 савдо дорад. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин Camry фаҳмидан, дар рақамҳои поёмда занг занед.
ва одамое ки мошинои фурӯш дорен хона замин квартира хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp ба сайти сурат ва маълумота роё кунед мо рекламада мемонем. خب دوستان عزیز این بود نوار امروزی ما تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما تا ویدیو آینده